ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам, бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2107 сар шудагӣ то Toyota Corolla ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ будед, дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд баъзаншон. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 144 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. якум мошини фурӯшии мо Opel Astra ки соли бароишаш 1999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6, коробка передач механика. Нархи мошин 35000 сомонӣ, ба рубл бигардонед 242000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. дуюм Opel Duty соли бароишаш 1996 солай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 20000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 138000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуб қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Toyota Mark D соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар 8. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 2.0, коробка передач автоматика. нархи мошин 22000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 152000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшии мо мебошад и Toyota 4Runner ки соли бароишаш 1994 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Нав. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 3.0 литр, коробка передач автоматика. нархи мошин 35000 сомонӣ, ба рубл бигардонед 242000 рубл. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад, салонаш тоза. американка мебошад. агар харидори аниқ бошад, боз гуфтагие ки занг бизанед, ай пеш биен суҳбат мекунем, бо савдо кардан мешавад. агар харидори аниқ бошад, рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад и ваз 2107, соли бароишаш 2003 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Истаравшан. сӯзишвори гази холия, объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 8000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 55000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки ду ойнаи дари пешаш кор намекунад, дига ҳамаи ҷош 100%
техаси моторш то ноябр агар и охирон нархша агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Lanos ки соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.5, коробка передач механикай, нархи мошин 15500 сомония, ба рубл бигардонӣ 107000 рубл мешавад. ранги мошин кабуд аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, краскаш нав кардагиай тозак савдо мешавад дар пеши мошин гуфтагиай. боз агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видеонаворо то охириш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. ҳафтум, Opel Zafira соли бароиша 2002 май дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.8, коробка передач автоматика, нархи мошин 50000 сомония, ба рубл бигардонед 346000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, кондитсионераш 100% кор мекунад. техаси мотораш то 2021 сол. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидаги нест, обуна шавад и дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видеонаворо то охириш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Corolla соли бароишад 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6, коробка передач автоматикай, нархи мошин 64000 сомония, ба рубл бигардонед 443000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, Daewoo Tico соли бароишаш 1996 сол. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ёбон. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.1, коробка передач автоматика, нархи мошин 11000 сомония, ба рубл бигардонед 76000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, тозаака. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. даҳум, Opel Vectra Простой соли бароишаш 1998 сол. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар вахш. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передач механика, нархи мошин 11000 сомония, ба рубл бигардонед 76000 рубл мешавад. ранги мошин мокри асфалтай, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса нав мотор кардагиай, боқӣ бо телефон гуфтагиай. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Vaz 2110 соли бароишаш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.5, коробка передач механика, нархи мошин 16500 сомония,
ба рубл бигардонем 114,000 рубл мешавад. ранги мошин мокри асфалтай кузаш сидан мебошад. мошин асоснанша зури бад гуфтестай краскаш нав кардагиай, моторш инжектор мебошад, электропакетай бе расходай. хулоса ҳамаи ҷош кор мекунад гуфтесай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланд бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед.